ای مهربان خدا، ای خدا جان، ای مهربان، ای خدا نمیشود، ای خدا جان، ای خدا جان، ای خدا مهربانم، ای خدا جانم، ای بدات برسه پروردگار، ای سرم. ای خدا، ای خدا، ای خدا ای خدا جانم، ای خدا، ای مهربان پروردگار، ای خدا جان شکر ادا میکنم دردت بگی خدا جان، نمیشود دیگه ای خدا، ای خدا جان، ای در قدرتت من برم علای مهربان شفام بده یا الله. ای خدا، ای نمیتونم دیگه، ای خدا جان، ای خدا جان، نمیشه دیگه ای خدا، ای خدا جان جز تو کسی ندارم، شفا بده خدا، ای نمیتونم دیگه ای خدا جان، زندگی دل ما گرفته خدا، ای شکر ای نامت میکنم خدا جان، یا جان ما بگی یا شفا بده خدا جان، دیگه نمیتونم. ای خدا، ای دل سرم میکنه خدا، ای نمیتونم دیگه. ای میبرم ای خدا، ای خدا، ای خدا، ای خدا جان، نمیتونم. ای خدا جان، ای نمیتونم دیگه ای خدا جان. خدا، ای نمیشه دیگه خدا جان، ای از صاحب کاری پیدا نشید من تماما میکنه خدا. ای خدا جان، در زور میاره خدا. خدا جان، خدا جان، شما هیچ کار نمیگه خدا. Ассалому алайкум, мардуми Ҷумҳурии Тоҷикистон, мардуми даст ба хайр. Номи ман Аҳад Ибодов, Аҳад Раҳматуллоевич. Ман муддати хеле зиёд, чи соли 2012 ҳамин сарам як дард пайдо кардагиай. Ҳамин як рӯз пас меҷиқам, кор кардан наметавонам. Соз зиндагима ҳела пеш меоям, ҳамин меовум рӯзғорма, кӯдакон ними шикамшон гушна, бигем, нимиш сер, ҳамақа гузарондистам. Дигар зӯрум ба пули квартира, ба иш уш намерасад. Дигар дигар беҷову бемакону, мисол, ҳаминҷа зора камоли ҳамин хонадора, ҳамин як хонача да оварда, мисол, ҷомкаду калонам несташ. Шукр, кӯдакома қадри худам ҷо кардем. Не ки зимистонда иҷа зиндагӣ кар намешавад, иҷа намия. Зимистонда барои ӯ баргишта ду хонага биз зиндагӣ кардем. Ушам вақт хунук буда, ба печка гузарондем. Ишда имсол не эзми ягон чиз, мисол, надорам ман ки зиндагӣ кунам дар иҷа. Иҷа беҳад намия, иҷа деволош мегардад уже, ина порина ба имсола деволош шидеста, ҷазир шидеста, мегарданд. Ҳай, симинблокай, беҳад хунукай. Барои зиндагӣ ҳамун пуле ки, мисол, бугӯй кор кунам, як дору дармони хита бихарӣ, фақат ҳам кӯдакома лечение мегирам. Ман ина порина бугум, ба имсола кам лечениешон гирифтам, барое ки эҳтиёҷшон кам, фақат шишашон маъибӣ шидагия. Мақсад, аз ҳисоби хунукира, аз ҳисоби беҷоӣ ки хунукида мемонем, хунукӣ загия кӯдакора. Зимистон шавад, баъд сар мешавад хупазаниву чиёшон, мисол. Мақсад, хай, одамои даст ба хайр, Худованд хайрӯи кагитонро ба даргоҳаш қабул кунад. То ҳозира коми маро дастгирӣ кардагия, Парвардигор аҳ дасти кама набинена. Аз хотири Аллоҳ дастгирим кунед, ки ман ҳамин сарма бирам табобат кунам, ман худам кор кунам, гарданро пеши ягон каси дигар хам накунам, сарам баланд боша ҳамаи вақт. Дар ҳаққи шумо то қиёмата дуогӯем, иншалло, то кайра дар рӯи замин ҳастем. Хай, одамои соҳибкорое ки ҳастен, одамое ки даст ба хайрое ҳастен, аз барои Аллоҳ дастгирим кунед, манам табобат кунам. Манам орзу дорам, умед дорам фарзандакма бихононам, калон кунам. Дастам оз ба ҳечи намерасад. Мактабда мондамиш, ина синфи як рафтестааст. Мақсад, ҳаминро ман мехоҳам, ки бихононамш, ки азоб накаша ояндада. Ман худама ки Аллоҳ худаш доност чанд қадр умр мебинем, намебинем. Барои духтуро дар рафтагим, гуфтагия, ки як раги майнаи сарат буд шидагия. Акн номаълум, гуфт, чанд қадр умр мебинӣ, Аллоҳ худаш, гуфт, медонад. Онро мехоҳам, ки ман бирам ҷарроҳӣ. Гуфтан, Эрон, Эрон 20 000 доллар мешавад. Хай, ки бо пули усунаш мумкин боз зиёдтар шавад. Анаи тарафи Москваша намедонам чанд қа мешавад. Мақсад, ҳаминро мехоҳам, ки як дастгирим кунем, бирам худма як табобат кунам, ай пайи зиндагим шавам. Дигар гарданро пеши ягон бандаи Аллоҳ, бандаи хокӣ хам накунам. Парвардигор, ҳамин охирон съёмкам бошад, ки дигар ягон каса, мисол, ягон гап нагӯ. Хостум хеле пеш бирам, нашид. Ҳамин қадр кӯшиш кардам, кӯшиш кардам, нашид. Ҳамин қадр съёмка мекунам, ҳамун суми даркорӣ ҷамъ намешавад, ки ман бирам, мисол, як чӣ кунам. На. Ёдгор тиҷира, Алло баракат там да када будам. 4720 сомонӣ ҷамъ шида буд. Бояд дафъи дига кардам, 2000 ҷамъ шид. Мисол, ам ду дафъи съёмка да фирм додак, мисол, ам дар ҳами Ютуб. Ами 5000-у 6000, 6720 сомон ҳамагӣ ҷамъ шид мада. Бигӯм. Ҳами ду курс ё се курс лечение гирифта будам, ами сарма тамом ба ҳамон. Дигар лечение гирифта натавонистам. Бояд 8 моҳ ман лечение мегирифтам. Ҳамон рага бояд барқарор мекардем, ҳамон сум нашид, дигар натонистем лечение гирифта, бо якбора бадтар шидам. Ҳозиро меҷиқам, бовар кӣ, хай, намиҷа ҳоли видеоша фир метум, баъд якай бобоҷон медиҳад, иншаалло, ба амри Парвардигор фирш мета, тамошо кунед, ба чӣ ҳолат меорам. Мақсад, охирда меҷиқа, меҷиқа, беҳуш мекунам ин сар, наметавонам дигар, қувватам намемонад, ай ҳама мемонам. Ҳама баракат буда, аз барои Алло дастгирӣ мекунед. Кулобӣ ба шумо ҳам мегӯм, иншаалло, ба амри Худованд, диден ҳамин навори моро, моро дастгирӣ кунед. Ман Моҷираҳими Ғармӣ ба шумо ҳам мерасонам.